Салом алейкум, подписчики азиз, нигоҳ кунед. Бисёр савол метиҳен. Мисол ман устоюм. Инами духовка, ина мози ғарибӣ да тарафҳои Европа да харидем. Духовка беҳад ғам дод. Тез ами релеш мекиша. Хушрӯ бо диққат аҳамияти. Яъне бисёр монда дар кор мешавад. Ҳолате ки мисол шавай инами условияи мо дами ғарибӣ нигоҳ кунед. Ман ҳар дажда мондагиам инами стрелкара инами дар ин мемонӣ ҳар да тен кор мекунад. Намедед? Ана ман чикор кардам? Инаи реле тез мекиша хича. Ина ӯзбекистон тавр аҳамиятин. Нигоҳ кунед. Тез хича мекиша, нигоҳ кунед. Аҳамияти ӯзбекистон. Ина диден? Як звук. Иққа кор мекунад, нигоҳ кунед. Аҳамияти дамоша мегум тон. Диден? Ина. Ихе мекунед. Мегири ина стрелка. Яъне тени тора да назар нишон додагӣ. Инаш тени поёнда. Ихе мекунед. Она аҳамияти. Диден тен. Ина тен сирхай. Поён сирх нест. Ҳамидам ҳам хеле кор мекадесиян. И хеле мекунед. Нони мо ҳам дери бадбахтиста. Шавшиден соат дамо чанда оз нишон там метавонам зият дақиқа 22:33 дар Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон як шавай. Да 11:12 3 соат ва ё пешам Тоҷикистон. Ана нигоҳ кунед бачаҳо. Тен сархай. Торша мепазоне. Бо поёнша гирон мекунед, бо поёнша мепазоне. Ҳама хеле кунед. 1 соат наместа. Баъд сағат кишид метонед. Ана ҳами релеро бари алишка. Ин реле намемонад. Ёзи намешавад. Шуда ма амира айдара мекушем. Настройкаш мекунед ки чтобы ҳами ҳолатда шумо чӣ нашавед. Барои бародаро яке чишид. Ҳама хеш ҳами моментам истифода баред. Зинда бошед. Мнениятонро комментария нависед.